ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинои канали хонаҳои душанбе. Ҳама каса хубен, тинҷен. Имрӯз 22/06/2026 сол 5 та хонаҳои фурӯшӣ аз дохили Душанбе ман авор кардам, тамошо кунед. Баъдан дӯстон барои реклама чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед, рекламагузорӣ мекунед дар 9 та сайт, 4 YouTube канал, 2 Instagram, Telegram, Facebook, TikTok. Хулоса ки рекламаи зур мекунем, ба зудӣ савдо карда метавонем. WhatsApp мо дар рӯи экрани шумо чизе ҳаста рӯй кунед, ёки омада айпеш хушука навор мекунем. Видеоро дӯстон бо диққат тамошо кунед. 5 та хонаҳай. Хонаи назди ҳавлигӣ якум дӯстои азиз 2 этажаҳай, 6 комнатагаҳай, 3 сотиқ замин дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе дар 7 километрай. 499 000 сомон бо муомила дорад дӯстон. Ина дӯстон марамат беҳтарин вариант. Рақамҳои ахираш 1616 аз уми канали хонаҳои Душанбе метавонен занг зад пурсон шен. Дар ин сайт дӯстон хонаҳои Душанбе бисёртар монда мешава, яъне ки талаботи хонаҳои Душанбе бисёрай, савдо бисёр, харид бисёр, фурӯш бисёр. бача азиз, яъне ки ҳами сайт махсус барои хонаҳои Душанбе пешниҳод шидагӣ. бача азиз, 499 000 сом бо муомила дорад. хонаҳоро нигоҳ кунед кадом ҳолатда қарор дорад. 6 хона ҳай дӯстон, 2 этажа, 6 комната, 3 сотиқ замин, 7 километр. Адреса фаромӯш накунед, 7 километр, шаҳри Душанбе, 499 000 сом ҳамин хона дӯстон. дӯстои азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки 650 000 сомон ай. хонаҳои Душанбе гарини қимат ай бача, мо ҳаракат ка арзонтароша мемонем баҳри шумо. 2 комнатагаҳай, 2 сотиқ замин дорад. ремонти хонаҳо гарини хушрӯ фасона кадагиай ба талаботи зиндагӣ ҷавобгоҳай. Душанбе, поёни корвон. Ина марамат нафарое ки ай поёни корвон хонаи арзон гуфтестен, яъне ки ай Душанбе 650 000 хеле арзон дӯстон, чем хонаҳои дигар. ҳами дар видеои пешна бачаҳо мисол комментария карданд ки хонаҳотон гарини қимат. дӯстои азиз, хонаҳои Душанбе гарини худшон қиматан, арзонош бошад мо мақсад то ҳадди имкон мемонем, неки нест. ҳамин дан момент фақат хонаҳо қимат 500-600 боло. дӯстои азиз, темболи хонае ки мемонем хонаҳои тайёр сум боша. ина марамат дӯстон, занг зад рақамҳои 8492 аз думи мо занг занед. бача азиз, дӯстои азиз, боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ навбатӣ дар ноҳияи Шоҳмансур ай. 699 000 сомон, ноҳияи Шоҳмансур. хонаи тайёр, медрои зиндагӣ мекунӣ, болои 3 сотиқаҳо, канечка автобуси 15, маълумоти пурра, рақамҳои 1113 ҳозир занг занед, ҳамаша мефаҳмонад. документҳои хона 100% мегаҳад. ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе, 699 000 сом, 3 комната, 3 сотиқ замин. ай кадом тарафи Душанбе хона дар корай, то чанд сума дар корай, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж дар корай дӯстон, дар таи видео комментария кунед. худо хоҳад ҳаракат мекунем, ёфта навор кунем, ёки доштагиҳо мо дароӣ мекуна, мо навор карда пешниҳоди шумо мекунем. бачаҳо лайкотонро монед, дар канал подписатсия кунед. ҳаррӯза навор дорем баҳри тамошобинои хонаҳои Душанбе. дӯстои азиз, ҳамин чӣ қадар дастгирӣ шава, бо худо хоҳад хонаҳои арзон монда мешава иншоалло. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом ай. ҳамин доме ки мебинед дар этажи якумаш мо квартираи фурӯшӣ дорем. 2 хонагаҳай, 54 квадратай, ноҳияи Сино, родоми 3, шаҳри Душанбе, 695 000, 54 квадрат. дӯстои азиз, яъне ки домои советӣ, союзи домо. дӯстои азиз, ҳолати дохили хона, кухни, калидор, мисол 2 хона ремонтош фасон шуд дараҷаи олӣ, ошёнаи якум ҳамагӣ 5 ошёна дом, ҳуҷраҳо 2 ҳуҷра, масоҳат 54 квадрат, ҳуҷҷат техпаспорт дорад. хонаҳо дар ҳамин ҳолат таъмири миёна, тиреза 3 та дорад. этажи якум, 2 комнат, 3 тиреза, 695 000 сом бо иншоалло ки савдо мешава. марамат занг зад пурсон шуд. бача азиз, дӯстои азиз, боз квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом аст ки 2 комната квартира дар этажи 5
панҷум этаж 54 квадрат спечак дақарудра шаҳри Душанбе, яъне ки бачаи азиз 685 000 сомон арзиш худохоҳанд муомила мешавад. рақамҳои соҳибмул 37 37 37 охириша аз уми мо занг занед. назди мактаби 93 хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, аз ҷумла кондитсионер, телевизор, холодильник, стиральная машина. хуб ин ҳами ҳолат дӯстои азиз, марамат боқимонда маълумото рақамҳошро занг занед. 685 000 сомонӣ. дӯстон, навори мо тамом шид. ине ки ҳами 5-6 дақиқа навор мекунем. чизе ки дар кора комментария кунед. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен рӯй кунед, ё ки омада айпеш видео мекунем. навораи мо дар YouTube канали Saudo TV хонаҳои Душанбе, TikTok, Instagram, Telegram, Facebook мебурояд. WhatsApp дар хизмати шумо хонаҳоро рӯй кунем.